ассалому алайкум дӯстони азиз, умеддорам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. алҳамдулиллоҳ ки мо ҳам хуб ҳастем. раҳмат ки мепурсед. оғоз мекунем имрӯза видеоро аз бозори Корвон, тарафи Пажарка, нулевой дарвоза, дуюм ряд, анамихел чорни принцо. Ино тоза нестанд, вале ба ҳар ҳол чорни принцои хушрӯанд. марҳамат, як либосвориш 250 сомон, 280 сомон. барои ино як бистай ино гилан. гилошон ҳамаш чиай? Вишивкаяй. марҳамат, дар дохили вишивкош бо сангча задагиай, дизайнерски кардагӣ. бисёр материалаш хушрӯвакай. мисол касоне ки барои туқус харидорӣ мекунед, барои мисол ягон меҳмон ё хутон харидорӣ мекунед, бисёр варианти нағзай хушрӯвай. на марҳамат, чӣ қадар гулои хушрӯ, рангои фасон. агар дар кор бошад нависед. албатта мо доставка дорем, чӣ дар Тоҷикистон ва чӣ ба Русия равон мекунем. анам чорнои принца ваш фиолетовый, замини фиолетовиш. фиолетовый принц мешавад, чӣ мешавад? сабзшам ҳастай, сирхшам ҳаст ва сиёҳош ҳастай. на марҳамат, касе ки сабз мехоҳад, заминаш сабзушам ҳаст. гулошон аҳамиятият ду-се намуд гулая миҷада. рангошон ҳархела. 3 метрш мешава киртапоча. вақте агар ки мисол размери калон агар пӯшед, шумо метавонед ки аз ино 4 метр заказ кунед. на ким намедонам 4 метр метиҳад, наметиҳам, барое ки ҳози бозорда ҳамаи материалҳо 3 метрӣ кардагӣ ҳаст. чӣ материалҳои қимат, чӣ паплинои оддӣ, ҳамашона 3 метрӣ карда мефурӯшанд. намехе хулоса бинед, хитон ҳисобтона бигиред. дариҷа ҳаст намхе паплинои ламиражӣ. и паплинаи ламиражӣ мегам блесктора ва ғафстаракай. вишивкадор. нархошон 280 сомон. и намудош аз ӯ намудо бо ма видео кардагӣ будам 170-180 сомоношам будан. яъне тараф бошад комбахтиян. и комбахтиё либосаш 350 сомонияй. чанд ранг дораям. и тараф бошад боз ҳам анамин чорни принцай, рангои дигаш, гулои дигаш. метавонед аз ино интихоб кунед. беҳад гулошон фасон. хеле ки гуфтум, ино рисунка нестанд, вишивка янамхе, вишивка задагиай дар танаи материал. хулас, бо мо бошед. раҳмат. хайр.